салому алайкум. ҳоло каме ҳам бошад интизор мешавем. баъд аз он ягон нафаре ки ба мо дар эфир пайдо мешавад, ҳатман гуфтагӯ хоҳем кард. зинда бошед барои лайк. хушомадед ҳам гӯем, хато намекунем. якум нафаре ки дар ин эфири мо пайваст, 3 нафар пайваст, лекин 2 лайк. 4 нафар пайваст, 4 лайк. зинда бошед. алайкум барсалом. 18 нафар пайваст, 24 нафар, лекин 8 лайк. коҳиш мекунам ҳамин нафарҳое ки дар эфир пайваст мешавед, лайкро низ пахш кунед. алайкум барсалом. алайкум барсалом. салом алайкум ба кулли мардуми мусалмон. алайкум барсалом. сози хуби ака, ташаккури зиёд. ака аммо киноро ҳар ҳафта барорен иншоаллоҳ. иншоаллоҳ. салом алайкум ака, кинотон. салом акаҷон, гам нест дар кино. зинда бошед. дастгирии шумо кам аст. дастгирии шумо кам аст. барои чӣ ҳар ҳафта пешниҳод намешавад? ба он хотире ки шумо кам поделитсия мекунед, кам комментария мекунед, кам ба дигарҳо пешниҳод мекунед. ман надидам. ба ин хотир ҳар як кор аз рӯи ҳавасмандӣ вуҷуд дорад. салом алайкум барсалом. салом алайкум фарух. ва алайкум. кино дирӯз баромад ки акай Аҳмад. салом бародар. ҳамеша ба пеш. ташаккури зиёд бинаш. ай аллоҳ меҳрубон. пешравӣ хоҳонам. худохоҳ ҳамеша натон бошад додарҷон. гам нест апай биноша. гандаи баъд интизорем. зинда бошед ака. ассалому алайкум. салом. мо аз шаҳри Москва ба ҳамаи актёрҳои кинои деҳотӣ саломат бошед. гам нест. ҳазор раҳмат. салом ака. ҳамин киноро камтар минуташа дарозтар кунед. иншоаллоҳ ака. салом аз номи ғарибҳо. алайкум барсалом. салом алайкум ака. ба пеш беҳтарин кино. ҳазор раҳмат. мехоҳем ки минуташ дароз шавад, лекин мутаассиф сабабҳое вуҷуд дорад ки ҳамин имконията намедиҳад. салом аз номи ғарибҳо. алайкум барсалом. салом алайкум ака. ба пеш кинои беҳтарин додарҷон. гап нест. раҳмат апаҷон. салом акай фарух. ва алайкум барсалом ака. аммо холат нафуред. чӣ ба нафуред холам? ака аммо холат нафуред. чӣ ба охи нафуред? ҳаққи модар дуогӯ бошед. иншоаллоҳ ҳамакаса дуо мегӯем. салом алайкум созина ака. зинда бошед. ва алайкум барсалом. салом алайкум фарух. ман як мухлис шумо аз камароб ин тарафи ғарб бошад. салом. ва алайкум барсалом. ҳамин мақсад чӣ ҳастай? чанде метавонед ҳамин видеоро пешниҳод кунед, лайк монед, комментария нависед. дастгирӣ ҳамин қадар аз шумо мехоҳем. шояд ки ҳамин кори шумо сабаб шавад мо низ ҳавасманд пайдо карда тез тез пешниҳод кунем. салом фарух. ман як мухлис шумо. зинда бошӣ. алайкум барсалом. ба пеш. гам нест ака. созин ака. ташаккури зиёд. кино соз ҳаракат кунед. иншоаллоҳ ака. мебахшед барои фарзанди падар суруд хонед илтимос. барои фарзанди падар яъне ки кадом маъно қатъи ҷиҳати мусбӣ ё манфие кино? иншоаллоҳ мешавад кино. салом. ва алайкум барсалом. шумоам дар паноҳи аллоҳ бошед апаҷон. салом алайкум аз санкт петербург. ва алайкум барсалом. аз номи бачаҳои ҳисор аз Москва. зинда бошем бачаҳои ҳисор ака. кино кай мебурад? иншоаллоҳ боз ин ҳафта сиёмка мекунем. мешавад ака. кино кай мебурад? ин ҳафта мешавад. салом ака фарух. шумо дар кадом серия маккории холатонро мефаҳмед? ин чизҳоро агар гап занам интереси тамошотон гум мешавад. хоҳиш мекунам дар ҳамин тамошо бибинед. салом алайкум бародар. аз номи бачаҳои исфара чоркӯ ворох. салом. мо мухлиси шумо. зинда бошед бачаҳои исфара чоркӯ ворох.
имконият бошад дар ватсап бачаҳои исфара ворух як нависен я масъала бибинем агар ки туғри гирад ҳамкорӣ кунем 960 46 45. алайкум барсалом ака дар як ҳафта 4 бор медонам тайёр шуд иншоалло салом алайкум ба ҳама. алайкум барсалом аз шаҳри якутия ба шумо салом. мо мухлиси шумо ҳамеша киноҳоиш тамошо мекунем интизорем. иншоалло зинда бошед. дар куҷое бошед якутия бо хунуктар аст худтон эҳтиёт кунед. хола пулдустур барои вай гап неста яка кино кай мебурад. ман имрӯз 27 тамошо кардам акнун аз аввал тамошо мекунам. зинда бошед. шумо ай 27 сар кардем тамошоя то ҳозир дидагӣ набудем. хайруллоев ба пеш. раҷабалӣ ибронӣ зинда боши акай раҷабалӣ. саломатит хуба ака ибронов гап нест. зинда боши. аз киноро ба кадом мақсад мерорем? ин киноро бо кадом мақсад мерорем? шояд дарсе шавад баъзан нафарҳо ибрат гиранд. салому алайкум. ман як мухлиси шумо аз Данғара. зинда боши акаҷон. салому алайкум. сози хуби ноҳияи арбоб варзоб бошад. салом ҳамном. ва алайкум барсалом. хайруллоев ба пеш. раҷабалӣ ибронӣ ту қатъи мо бошӣ ба пеш мерем, қатъи мо набошӣ ба пеш намерем. мо бо дӯстон пеш меравем. салом аз шаҳри кавказ. бо эҳтиром як оила камоловҳо кинои зур ба пеш. ҳаматона худованд нигаҳбон боша. оилаи камоловҳо серияи 28 кай мебурад? чанд қап аст? иншоалло ҳаракат мекунем ки ҳамин ҳафта шавад. салом алайкум брат. аммо харобак бачаи хола дар киноро безеб кард, бемаънӣ кард. зинда боши апаҷон. чӣ ба безеб кард? аку бигӯ шукронаи аллоҳ меҳрубон. зинда боши акаи иброн. зинда боши. гам нест ака фаррух. ман ин киноро бо хотири модар тамошо мекунам. зинда бошед. зинда бошед ака. барои фарзанди падар суруд хонед. охир дар кадом ҷад гаштем ака? кор чӣ хела ибронҷон? саломатит хубай? аҳволот хубай? акаҷон ман режиссёри кино мехоҳам дар кинои иштирок кунам. лутфан номеротонро мегуфтед? супер кино. 960 46 45 960 46 45 дар ватсап нависед. салом сози. ва алайкум барсалом ака. раҳмат ака. салом ака. беҳтарин филм тарбиявӣ буд. ташаккури зиёд. не акаҷон ман тамоман тамошо мекардам. 27 дидам. ози аку тамошо дорам. ай аввалаш ку ай вай нафаҳмидам. тамошо кун ака. тамошои хуш насибат бошад. зулу абдусалом. тамошои хуб. шаҳри хуҷанд. зинда бошед шаҳри хуҷанд. гап нест. беҳтарин филм. зинда бошед ака. манам мухлиси шумо ҳастам. зинда бошед. салом. беҳтарин филм тарбиявӣ. ҳамин хел филмҳои акаҷон беҳтар бирони ака фаррух ба пеш. зинда бошед. ба кадом киноҳо бозӣ мекунем акаҷон? ба кадом киноҳо бозӣ мекунем? инамин раҷабалӣ чизе бигӯ. мо дар киноҳои ҳамин раҷабалӣ бозӣ мекунем. ака тез кино бироред. иншоалло дар ҳамин каналот ягон байди падар хонен ҳастай. байди падар апай бинавша. як бор шумо дуруст бибинед. байди падар дорем мо. салому алайкум акаи фаррух ба пеш. зинда бошед. салому алайкум бародар. кинора бо наҷон оли бозӣ кардед. ҳазор раҳмат акаҷон. санта барбар ба пеш. гап неста ака. гап неста. ба худо гапи хуб гуфтӣ. маънои гапат ҳамия ки сериал рафтеста ба ҳамон хотир. ака гап нест. ба пеш ака. қисми 28 кай мебурад? ҳамин ҳафта иншоалло ҳаракат мекунем. мухлиси шумо аз ноҳияи хуросон. лайкро лапоткашаф кардем. зинда боши. зинда боши ака. салом сози ака. ва алайкум барсалом. кинои то чанд серия мер айси боло мешавад иншоалло. бародар ба пеш. аллоҳ нигаҳ дорад. ҳазор раҳмат. шумоам худо нигаҳ дорад. раҳмат барои кинои кардаатон. зинда бошед. салом. холаи бадбахт айғам мета. чӣ кор кунем? ҳамин хел ҳастанд. ҳамин хел ҳодисаҳо вуҷуд доранд. филми тариҳӣ беҳтарин филм. зинда бошед. гам нест ба пеш ака.
гам нест дар кинотон. Зинда боше хулиган. Нуриддин спасибо, братки, спасибо тебе за фильм. Дай Аллах тебе здоровья и удачи. Творчески. Ҳазор раҳмат апай моя. Ҳазор раҳмат. Спасибо вам. Я рад за вас. мо бачаҳои чоркӯ дар ғарибӣ киноҳотона беҳтарин мошааллоҳ худо нигаҳбон бошад. Падару модартон раҳмат. Ҳазор раҳмат бачаҳои чоркӯ. Салом аз акай Фаррух. Ва алайкум ассалом. ман дар канали шумо подписатсия кардам. хело киноҳо бо маънӣ будааст. имрӯз аввал каналтон тамошо дорам. ҳама саҳнаҳотона зинда бошед. Зинда бошед. Касе бошед зинда. Сад афсӯс ки ман падарама гум кардагиам. Дар ҳаққи падарам ҳамин гапи апай бинавшава як чӣ илова мекунам. бовар кунед падарҳо як стунанд. ҳама бори гарони зиндагӣ дар пӯшшон ҳастааст, лекин намегӯн ҳисобе ки мард ҳастанд ҳамин чизро дар байни оила намегӯн. нафарҳое ки бепадар ҳастанд ин дардро пурратар мефаҳманд. қариб ки падару модар ҳамаш бузург аст, лекин падарҳо баъзан корҳоеро анҷом медиҳанд ки анҷом додани онҳо аз тарафи баъзан инсонҳо ғайриимкон дониста мешавад. чанд солаи ака? иншоаллоҳ ин ҳамин 28 ноябри ан ҳамин сол зодрӯзи якҷоя ҷашн мегирем. баъд мегӯм ки шумо ба ман чанд сола шудам. салом ака Аюжини. ҳазор раҳмат. зинда бошед. сози хуби братон. зинда бошед. барои як хел бачаҳои беномус дарси тарбия мешавад. шояд ҳамин хел ман ба ҳамин умед валлоҳ қасам ягон тин фоида нест, фақат бар зарар кор кардаестем. валлоҳи қасам. лекин мехоҳем ки масалан як чизи тарбиявие шавад. шояд ай худо умед дорем ки як рӯз не як рӯз мо низ як манфиате ба даст биёрем. брат салом. аз номи мужикои Самара ин қадар кино дер мебароред. кинои деҳотия. акай азиз мехоҳем тез барорем, лекин баъзе имкониятҳо иҷоза наметиҳанд. зинда бошем, лекин барое ки тамошо мекунем. ака кинои деҳотӣ то 100 серия меравад. насиб рост мегӯяд. хулои ту роли моиндаро бозӣ мекардай. зинда бошед. дарде дори ҳама гамед ба фикрам. салом алейкум. ва алейкум ассалом. акай Фаррух, баъди тамом шудани ин кино бо ягон дигар ранги ҳамин кино мекунем. иншоаллоҳ нақша дорем як филми дигар мерос бо номи фарзанди падар. дар нақша дорем ин чиза ҳатман. салом. сози хуби ака. ва алейкум ассалом. ай номи шерои нари Колхозобод, ба шумо пешравӣ хоҳонем. зинда бошед. мо ака дар шаҳри ғарибием. ака як суруди ғарибӣ хонед. ака ман ба овози шумо маъқулай акаҷон. иншоаллоҳ ман шумо ба ҳатман гапа надорам ака. мухлиси худтам ба пеш брат. моям мухлиси худтем ака. моям гапа надорем. зинда бошед. салом алейкум ака. ва алейкум арсалом. алейкум барсалом. насим. ва алейкум. бепадарӣ ки надодар ҷони ман. ғами дил нагуфта беҳтар. ҳама кас ҷигар надорад мегӯянд. акай Фаррух 27 кай мебирояд? мероҷ. акай Фаррух 27 кай? 27 дирӯз биромад ку акаҷон. Фаррух бародар, мо бачаҳои Камароби Рашт мехоҳем ҳамин киноҳота бисёртар бароред. мо киноҳои шуморо тамошо мекунем, баҳои 5 медиҳем. зинда бошед ака. зинда бошед. ҳамин дунё ҳар кас аз диди худаш мебинад. якеро маъқула, якеро маъқул неста. лекин хуш мешавад ки масалан хатогии моро гап занед ки мо ҳам ислоҳ шавем. салом алейкум Фаррух. раҳмати худо ба шумо бисӯрӯз. зинда бошед апаҷон. модари Симая. бале дарди бепадаронро бепадарон ҳис мекунам. бисёр қин бепадарӣ. қоматат мешиканад вақте падар ай даст медиҳӣ. ин чиза гуфти худам ҳамон нафарҳое мефаҳманд ки
ای خدا باشی دادر جان خیلی هم فیلم خوب نکیم همان خلات تماشا میکنم سرم در میگیرد نچیم خفن نشوین نچیم رولی خوب میبازد زنده باشید بهار سلام فراخ جان خدا پیشروی میاد کند شما رو امین کش چیزی خوب آرزو میکنم چیزی خوب آرزو میکنم که خداوند رساند چیزی بد باشد استغفرالله اگر دستی پدر گیری روزی دستت فرزند گیرد همه خیلی است از مکافات عمل غافل مشو گندم از گندم بیروید جو ز جو این گپ بیهوده نگفتن هر بار در غریبی از او میکشم کشکی که پدرم زنده میشه من غریب نمی آمدم همه رنج فایده خوب ثمره دارد انشاءالله اپای بنوشه بین همه کسا در حق انا همه اپا جون دعا میکنیم که خداوند برای کارش دید خدا برای کارت دید اپا جون اینا من یکم دعا کردم باقی مانده هم عیدیل گذرون آمین کنار رو عید دوست بالاش کنین ترکی رو بگذارین که نوتون بهترین انشاءالله السلام علیکم اکا جون مهربانم من شما رو ساز نقص بهترین فیلم ها میبراری زنده باشید ادریس جون علیکم بر سلام زنده باشید سلام از شریف بک شریپور گم نیست اکا جون زنده باشید اکا جون سلام علیک با پیش زنده باشید بله شتای موینده را خوردم لیکن به خاطر پدر همیشه بخشیدیم لیکن تا روزی هستم نگوگش میکنم که مقتوجی من نه لیکن من خدا دارم اگر که مگامد بلولوف اگر که این دنیا دودار باشی اکا باشی پدر باشی نمیدونم کسی هستی اگر این دنیا با همه بدی میکرد و جوابی بدی بود این دنیا اونقدر ارزش نمیکرد هرچی هستید به خاطر خداوند میبخشیم میگذاریم بعضا خطاگی ها رو چشم میپوشیم تا اونه که یک چیز خوب برای آینده خود سازیم از این خاطر من بعد دیگر به یادت نگیرش خدا هست خدا با توست ای تنها خدا با توست خدا خواهد به وطن روم یگان فیلمتون میگیرید ما رو رول ده بازی کنیم همه وقت اگر که شما یک مقصد دارید حرکت کنید به مقصدتون میرسید برای چی نه ما مردک هستیم همه وقت در گپی گفتگی ما اول و آخر خدا جواب میگیم سلام علیکم اکو سلامتی ها باب میم نازمی پدر و مادر خواهر دادر مشکون درست و میم ناز من از وارو خواه حاضر در غریبی مهرو خداوند نگه دارد اپا جان الحمدلله ساز هستیم خوب هستیم تینج هستیم شما خوب هستید احوالا خوبه خدا برای کارتون تید ما اکا همه سریعتون تماشا میکنم شما گریه میکنیم مرم گریه میکنم اکا زنده باشید زکای صلاح الدین زنده باشید خیلی این چیز زکن به همون نفرهای پیسند میآید که درد میفهمند من مخلص شما خدا حاجی شوید مهر صدالله امین الله اکبر خدا حاجگی به رسونه که ارزوی اول من پدر مادر بعد از آن خودم اول پدر مادر بعد از آن خودم السلام علیکم برادر بهترین الله نگهبانتون باشد آمین آمین اکای فروخ من میدونم زحمت شما رو زیر خودم کمی رولیک به نوار میگیرم رژیسور کینو هستم حلالتون بود بهترین با فیلم هزار رحمت وقتی که درک میکنی هزار رحمت والله قسم تکرار قسم میخورم که یگان تیم فایده نیست لیکن هر کس به خاطر فردو که زندگی میکند همین کارها رو پیش برده ایستادیم خداوند زنده باشید بهترین کینو اکا جان به پیش خدا نگهبانتون زنده باشید سواد فرق به پیش سلام علیکم از نوع بچه های صدوات خداوند نگهبان باشد
барои рекордтон ҳар як ғариба худованд нигаҳбон бошад. Шумоам дуо кунед дар ҳаққи мо. Фаррух бародар, ман мехоҳам ки дар ягон филми шумо дар ягон рол бозӣ кунам, агар имконият бошад. Ягон вақт ин гапаро нагӯ ки имконият бошад. Имконият ҳаст, агар ки шумо хоҳед. аз шумо вобастагӣ дорад. Хайрандеш хайриддин. Салом сози хуби ака. Гап нест ака ба ин кино боварвардагӣ. Моро роли кинода мегирем. Ман ҳамин шаҳри Душанбедаам. Ман гап магуфтам. Агар ки шумо хоҳед ҳама кор мешавад. Зинда бошед Нозанин Сатторова, зинда бошед. Салом алейкум ака. Созен хубен? қисми наваш кай мебурад? Иншоаллоҳ ҳаракат мекунем давоми ҳафта шавад. ҳаким модари камароби айшингили чӣ? Хайн ҳазор раҳмат. Худо акаҷон шумо беҳтарин инсоне. Шумо дар назари мухлисонатон хеле наздик шудед. Молодец. Кортиш Сибиридбонг монед охир филмҳотонда. Бо як вақт корт мондем. баъзан нафарҳо хоҳиши бад кардан як вақт корт мондем. мо ки дар ҳамон корт ягон тин наомадагӣ ҳаст, лекин баъзан нафарҳои дигар боз тамаъ кардан ки талбандагия сар кардед. зӯртон намерасад накунед. хайр ин гап ҳаст. агар гапи баъзан мардума гӯш кунем, агарам зиндагӣ накунем, лекин худора шукр. худора шукр. дуо кунед. ака бовар кунед, вақте ки якумин маротиба филми шуморо дидам, дигар худамро дошта натонистам. беҳтарин. зинда бошед акаи Шарифбек Шарипов. зинда бошед. Салом акаи Фаррух ба пеш. зинда бошед Саъдӣ. салом акаи Фаррух. раҳмат падару модар шумо. раҳмат барои филматон. шумоам худованд нигаҳбон бошад. умар. алейкум ассалом. Сироҷиддин зинда бошед. майлаш хай акаи Фаррух. ман сиди 27 тамошо кунам ба пеш ака. аллоҳ нигаҳбони шумо бошад. шумоам аллоҳ нигаҳбон бошад Фаррух. худо нигаҳбонтон. рости гап киноро кади оиламон тамошо мекунем. оиламон фақат гирья мекунам. мега азоби арӯсиша нав дарди дил мекунад. ҳар як кино соати 3 шаб мебарад то тамошо. зинда бошед акаи Ҷамшед. ба мо занг задан связ мо гум шуд. бахшед ман равон кинода қабул мекунед? агар не ки одами хуб бошонда кинода ҳаққи ғарибо. то зинда бошед. албатта ҳама кор аз шумо вобастагӣ. салом алейкум. ва алейкум. худованд нигаҳбонатон бошад. шуморам худованд нигаҳбон бошад. бахтиёр. салом алейкум. ва алейкум. ҳазор раҳмат калом барои суханҳои хубатон дар ҷонам. зинда бошед апай бинавша. акаи Фаррух шумо чӣ кораед? чӣ кор мекунед? ин ҳамин галастикро диден апа? ака муаллим ҳастам дар донишгоҳи технологии Тоҷикистон. муаллим ҳастам, дарс медиҳам. худоро шукр қадри омӯзгорӣ, нони омӯзгориро хӯрда истодем. навай кор биромадам, гуфтам шумо қатъ як гуфтагӯ кунам, баъд аз он хона биравам. ҳозир дар мошин шиштагӣ ҳамина. як асраҷӣ дорам, худо нигаҳаш дорад. асраҷӣ ҷони мана. сад шукр. усмон раҳманзода. акаи Фаррух ҳамин киноро қисми 28 кай мебарояд? иншоаллоҳ ҳамин ҳафта дар нақша дорем. бародар хотири меҳнати акаи Фаррух лайк монед, дастгирӣ кунем. зинда бошед дӯст. Фаррух холла бисёр ғам метиҳад, бад мекунад шумо да. ҳамин хел ҳодисаҳо вуҷуд дорад. бовар кунед ин чизо ҳамин хел просто гирифтагӣ нестем. чизои воқеӣ вуҷуд дорад. як чизои вуҷуд дорад ки боз гуфтанаш ғайриимкон аст. ҳазор раҳмат калом ба падару модарат, ба фарзанди тарбия кардагиашон. Фаррухҷон апа зинда боши апай бинавша. барорин акаи Фаррух як кор монем барои дастгирӣ кунем кинои тарбиявӣ. барорин дар ҳози ҳамин як гапа гуфтем ки як вақт хоҳиш кардан ки мондем, гуфтан талбандагия сар карди, дигар моргазидаи респони алам метарсад. бародар хотири меҳнати акаи Фаррух зинда бошед. Фаррух холла бисёр ғам метиҳад. зинда бошед. салом акаҷон. о вақти пеш гузашт ки шумо миқдори муайян кор мекардед аз ютуб. бояд мо мухлисо дастгирӣ кунем
که شما کناهای تربیوی بیشتر کنید. دوی نیکتون دل نیتتون بوشبه خداوند اون رزق دهنده هستی. چیزی که او میدونن ما نمیدونیم. خداوند خودش اگر که در نصیب ما باشد از کجای نباشد اومده میرسد. شما نیت کنید تو دیگر کس اون کار انجام میدهد ان شاء الله. ای خدا ما وقت همین خیلی بعد پیش معلم سوزی خولا چی شد؟ اکی برام معلم سوزی این هم دیدین؟ معلم سوزی خولا چی شد؟ زنده باشید. زنده باشید. نمیدونم خولا چی شده نظر داره. در 20 روز 1 کیلو میبرارین. پشتی هر روز رکلامتون بسیاره. محمد رحیمов مثلا چی رکلاممون بسیاره کو یا برگاوزم بفهمیم. من ندیدم یگون رکلامه چی درس میتین در دانشگاه. فنهای اقتصادی. سلام اکا جان قطیتیم زنده باشید. ربوزاده زنده باشید. آفرین فاروق زنده باشید. مجنون زنده باشید اپا جان. اکای فاروق 28 کمی همین هفته نصیب باشه سیونکا میکنم اگر هوا خداوند یاد و درسوی یک طرفه کنیم. اکا جون کانال ما چی شد رکلامش. شما را گفتم این همین پادپیس چیکار اوزی گفته استم سرباززاده افیسال با در آمده پادپیسات کنی. خواهیش خداوند هر کجای باشی بوند باشد. همین خیلی قدری او سوا داریم. زنده باشی اکا اوزی داریم. زنده باشی بلالوف زنده باشی. اکای فاروق یک کلیپی مادر بخونه برای غریب ها. یک کلیپی مادر سمان ما چند روزه پیش کلیپ پرتافتم در برای مادر. یک بیت مادر است برای نفرهای به مادر است. گوش کنید اپا جان. اکا در دانشگاه چی درس میتین؟ فنهای اقتصادی. سلام اکای فاروق و علیکم برسلام. بهترین فیلم اکا همه وقت زنده باشه. شما هم زنده باشه. ما مخلصیم اکا. ای کینری واسه زنده باشید اکا جون. ای کجای باشید زنده باشید. گم نیست اکا جون. زنده باشید. کنای دیوتی کی میبرد انشالله همین هفته خوله دیستیویت ناکتیو زنده باشه برای ما. زای در نام کلیپ چه اکا جون. فاروق نیما نگاه کنه که کجای اوچا برای ما زای در نام کلیپ. سلام علیکم سوزی اکا. علیکم برسلام اکا هم شانس ایکنو دف کن التماس اما قشمش دیدم سببشون بینی شما چی باشد اکنون. برای ما غریبا از وطن دور یگان سرود جگرخان ما رمضانی سرودهای شما شدیم. زنده باشید حتما البته را رحمت اکا جون زنده باشید. شما هم زنده باشید. خیر برادرای عزیز میدونم که شما هم ای کار آمدگی هستید کار میکنید شاید مونده باشید ای پسی کاری باشه وقتتون بسیار نمیگیرم. ما هم از کار اومدیم. سلام و علیکم برسلام برادر همین زنده باشید اکا بچه‌ام 100 ساله شوی فیلمی تربیوی دوام دید نگاره خاله و حتما اکای فاروق خوش برحالت زنده باشید. کنو دگم نیست برات زنده باشید. آخر نسبتی تو به ناحرمتی کرد رول دا بازی میکند. الحمدلله زنده باشی. کسی باشی تشکر. سلام علیکم اکا چی با اینقدر دیر برآمده است سریال برای اون که امکانیت مولوی مکسوس هسته همین خیلی هسته لیکن کرده ایستودیم. سلام علیکم و علیکم السلام. همتون برای روزی خوش بخورید. زنده باشید. مگمید زنده باشید. اگر شما هم زنده باشید. معلم یگون خدمت کنیم. سلامتی دهق مدو کن. اکای بهرام دهق مدو کن نه اکا جان ما اکن کور بر وقت بر اومدیم.
фақат шуморо гӯш дорем. Акаҷони ман зинда бошед. Акаҷон дар қисми 28 абизидална корт монед. такрор мекунам акаи Идрис, агар хоҳед шумо корт муҳим нест, кор буд мешавад агар шумо хоҳед. салому алайкум Фарух. Ва алайкум барсалом. мо ҳамин саволи хуб аст. мо дар ҳамон қисматҳои якчанд пеш навистем ки ин филм дигар сабт намешавад. Баъд аз он моментҳое шуд ки 14 рӯз ба бо оста оста омад раст, 20 рӯз ба даже омад, баъзан вақт 1 моҳ ба партофтем. тамошобин ҳамин хел аст. вақте ки мебинад ки аз ягон ҷо манфиат кам аст, дигар ҷо боз ҳаракат мекунанд. хулосозе акас ҳама соз аст. салом ва алайкум ассалом. пеш акафар ҳазор раҳмат. номи хола апаи туфамо аст. апаи туфамо. зинда бошед расулов. салом ва алайкум барсалом. ва алайкум барсалом. бадахшон зинда бошед. ва пеш иншоаллоҳ. алис ҳасанов, иншоаллоҳ шумо бошен хуб аст. акаи Фарух катид баҳром бидов шунос ҳастӣ? нерусти гап. салом акаи Фарух. ва алайкум. ман зинда боши али. давоми ҳафта. хуб хулоса чӣ гуфтаниям барои ҳавай ҳамин эфира кардам ки дастгирии шумо кам аст. дастгирие ки шумо паделитсия кам мекунед, комментария кам мемонед, лайк кам мемонед. аз ин хотир ҳамин эфира кардам ки хоҳиш чанде метавонед паҳм кунед серияҳои ҳамин филма. кадомеашро набошад паҳм кунед, мо миннатдорем аз шумо. иншоаллоҳ давоми ҳафт. салому алайкум. худо нигаҳбонат бошад. маълум филм ташаккур. ҳазор раҳмат. гам нест айдалер. салом ака кинои фарзон. кино ман мухлиси шумо. аллоҳ қуввати. ман як модари ғариб. худо нигаҳбони шумо бошад очаҷон. акаи Фарух, худованд ҳамеша нигаҳбонатон бошад. гам нест апаҷон. саломат бошӣ. шумо ҳам саломат бошед. салом ака хуби гулака. ҳазор раҳмат акаи хушбахт. миннатдорем акаҷони ман. зинда бошед апасмон. мо мардуми шаҳрисӯз фақат интизори сериали шумо ака тешабой. зинда бошед акаҷон. зинда бошед. мо мардуми шаҳритӯз. ҳазор раҳмат акаҷон. зинда бошед. хоҳиш мегӯям баъд аз он як бори дигар чанде метавонед филма паҳм кунед, дастгирӣ кунед, то ки мо ҳам пеш равем, шумо ҳам тамошои хубе дошта бошед. ба баъд гуфтан ягон кор ислоҳ намешавад. шумо роҳи хуби корро ёфта пешниҳод кунед, дастгирӣ кунед. ман бидонам ки як нафар як чизи хуб мекунӣ, ина валлоҳи қасам қобили қабул бошад, як майда ҷои тамошо дошта бошад, имконият дорам ки биём қатъид кор кунам, имконият дорам ки монтажат кунам, имконият дорам ки масалан ба навор гирам, аппаратурам харидагӣ ҳастам, шукри худо якта. имконияте дорам ки паделитсия кунам чизата. як чизи хуб ки манам иншоаллоҳ гуфти гапо дастгирӣ қатъӣ мегирам, дастгирӣ мекунам, паделитсия мекунам чита. кори хуб қатъӣ ҳама вақт ҳама каса кор кунем, кор пеш меравад. зинда бошед. зинда бошед акаи ёгон. мешавад. салом ака кай меравад бо кино. давоми ҳафта иншоаллоҳ акаи Фарух. ҳамон модаре ки дар филматон мудак ки ҷо шуда акаҷон. мо шумо ба гуфтем ки модарҷон фавт дидан. ба ҳамин хотир камтар филми мо тағйирпазир шуд. ака мухлисон бояд номер нашаванд. ҳаракат кун. мешавад иншоаллоҳ. ман аввалу охир худованд ҳаракат кардаистам.
تکیه به خداوند. زنده باشید فرخ، زنده باشید. گم نیست فابریلیک سلام و علیکم بر سلام. بیو تشبوی اندو کجا بیو مکه شهری توز انشاءالله انشاءالله. айси боло салом чо кардی ака кино чӣ шуд ака кино шудаестай ку кино шудаестай. аз ин хотир хоҳиш мекунам ки шумо низ дастгирӣ кунед. дастгирӣ бо кадом маъно? лайк, поделитсия, комментария. омин. ва алейкум барсалом пайзарин салому алейкум. лайка биги гам нестай акай саид. биёем бародару акай фарруха як дастгирӣ кунем, поделитсия кунем. ҳазор раҳмат. зинда бошед, зинда бошед тешабой. خداوند رحمت و مغفرتشون کند. آمین. الله اکبر. خداوند نگهبان شما باشد. به همین خاطر افیل کردم. همه شما ارزش دارید در نزد من. همه وقت شما رو قدر میکنن که شما نیز خودتون رو قدر کنید. پیش از همه خودتون رو قدر کنید. تو بعضا نوکس ها بعضا نفرها سنگ بروی شما نزنن. از این خاطر هر یکی شما جواتون بالای دیده من هستای. خداوند نگهبان شما باشد. باز در گفتگو خواهیم بود. خدا نگهبان شما باشد.